Комиссияи озодиҳои мазҳабии Амрико ҳукумати Тоҷикистонро барои маҳдуд кардани ҳуқуқи динии мардум танқид кардааст. Ин созмон гуфтааст, ки таназзули озодиҳои мазҳабӣ соли гузашта низ дар Тоҷикистон идома дошт. Амрико Тоҷикистонро бинобар маҳдуд кардани озодиҳои мазҳабӣ соли 2012 дар феҳристи кишварҳои мояи нигаронии махсус ворид кард. Тоҷикистон имсол ҳам дар ин феҳрист аст ва ҳукумати Амрико метавонад бо назардошти чунин вазъ ба зидди Тоҷикистон таҳрим ҷорӣ кунад. Вале Комиссияи озодиҳои мазҳабии Амрико гуфтааст, бо назардошти аҳамияти стратегии Тоҷикистон барои манофеи миллии Амрико имсол ҳам нисбат ба Тоҷикистон ҳеҷ чора намеандешанд. Дар ин гузориш омадааст, Тоҷикистон ҳамчунон яке аз шарикони Амрико аст, ки дар роҳи мубориза бо терроризми хушунатбор ва терроризми байналмилалӣ ҳамкорӣ мекунад. Аммо муаллифони гузориш айни замон ҳукуматро танқид карданд, ки талошҳо барои маҳдуд кардани озодиҳои мазҳабиро идома дод ва то ба ҳадде, ки барои маросими суру азодорӣ ва либоси занон меъёр гузошт. Комиссияи озодиҳои мазҳабӣ гуфтааст, соли гузашта таъқиби ақалиятҳои мазҳабӣ низ дар Тоҷикистон идома кард ва ба камияш 20 нафар бо ҷурми салафӣ аз 5 то 5.5 сол зиндонӣ шуданд. Ҳамчунин додгоҳҳои Тоҷикистон як роҳиби насрониро 3 сол ва як пайрави шоҳидони Яҳворо ним сол аз озодӣ маҳрум кард. Гузориш мегӯяд, фаъолияти ҳизби наҳзати исломӣ аз соли 2015 боз дар кишвар мамнӯъ ва 150 узви он боздошту зиндонӣ шуданд. Дар ин гузориш инчунин гуфта шудааст, ки беш аз 1000 нафар кишварро тарк карданд ва ҳукумат барои истирдоди онҳо аз огоҳии сурхи Интерпол ё полиси байналмилалӣ истифода мекунад. Ин созмони амрикоӣ аз он интиқод кардааст, ки Тоҷикистон дар роҳи иҷрои фаризаҳои мазҳабӣ ҳамчунон маҳдудиятҳое эҷод мекунад. Тибқи қонуни динии Тоҷикистон барои ибодат танҳо 4 ҷой масҷид, манзили зист, қабристон ва зиёратгоҳ пешбинӣ шуда афроди то 40 сола ҳаққи сафари ҳаҷро надоранд. Ин созмон ҳамчунин аз он ки соли гузашта иди Рамазон ба рӯзи душанбе рост омад, аммо ба ҷои истироҳат мардум ба кор даъват шуданд, танқид намудааст. Маҳкумоти Тоҷикистон дар гузашта ба ин монанд интиқоди созмонҳои байналмилалиро беасос хонданд. Аз ҷумла Сулаймон Давлатзода, раиси Кумитаи дин, танзиму анъана ва ҷашну маросимҳои миллии Тоҷикистон моҳи январи имсол дар вокуниш ба гузориши Вазорати умури хориҷии Амрико гуфта буд, ки он бар пояи ахбори расонаҳо таҳия шуда аз воқеият дур аст. Бо ин ҳол Комиссияи озодиҳои мазҳабӣ ба ҳукумати Амрико тавсия додааст бар зидди афрод ва ниҳодҳое, ки дар нақзи ҳуқуқи инсон ва бахусус поймол кардани ҳуқуқи динии мардум дар Тоҷикистон даст доранд, таҳрим ҷорӣ кунад ва онҳоро аз ҳаққи сафар ба Амрико ва аз дастрасӣ ба дороиву моликияташон маҳрум намояд. Аз ҳукумати Амрико хоста шудааст то аз ҳукумати Тоҷикистон бихоҳад, ки ислоҳот анҷом дода маҳдудиятҳои ҳуқуқи диндоронро бардорад.